дӯстон, пеш аз шурӯъ гардидани видео ба канали мо обуна шавед. Салому дуруд бар якояки шумо шунавандагони азиз. ҳикояи зиндагӣ. Нафаре ҳангоми роҳ рафтан поаш ба танге бархӯрд. Торик буд, фикр кард ки тилло аст. қоғазеро оташ зад, то онро бубинад. Дид 10 дирҳама аст. Баъдан дид қоғазе ки оташ зада буд 500 сомона будааст. гуфте вой, чиро барои чӣ оташ задам? Дӯстон, ин ҳикояи зиндагии бисёри маст, ки чизҳои бузургро барои чизҳои хурде оташ задан месӯзонем, худ хабар надорем. Бештар фикр кунем, барои ба даст овардани чӣ чизеро оташ мезанем.